ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Имрӯз 10 январи соли 2023 1000 рубл бо қурби давлатӣ 145 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 146 сомонӣ мебошад. Қурби рубл кам боло рафтааст ва дар имрӯза навормон 13 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 105 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Духонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе дар назди цирк хонаи рақами 3 мебошад ва боз як дигар духонага ки таъмир дорад дар Зарafshoni шаҳри Душанбе ва квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 180 000 сомонӣ хонаи рақами 11 мебошад ва дигар хонаҳои фурӯшӣ аз дигар минтақаҳоям дар имрӯза навормон ҳастанд. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обу нашавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ён ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. ин реклама танҳо барои занҳо мебошад. кор дар компания Faberlic, тариқи телефон, нишаста дар хона. регистратсия бепул мебошад, обучение аз тарафи директору бепул. баъди регистратсия шудан ба шумо 20% тахфиф яъне скидка дода мешавад. барои нав регистратсия шудагиҳо барои якум харидашон падарка мебояд. дар умум 5 қадам аст ва барои ҳар як қадам тӯҳфаҳои қиматбаҳо мегиред. шуморо регистратсия мекунанд, худашон кӯмак мекунанд то звания гирифтаантона ва ба ойлик баромадантона ба шумо кӯмак мекунанд. дар хона нишаста кор мекунед. аз 14 то 65 сола ба кор даъват мешавад. Faberlic ин хариду фурӯш не, ин команда сохтан мебошад. шумо аз рӯи команда ба ойлик мебароед. барои ҳамин марҳамат кор кунед, командаи худатонро сохта вазифаи директорӣ гиред. фақат барои рӯзгор агар чизҳои даркориро харид кунед, метавонед директор шавед. фақат барои рӯзгоратон харид карда метавонед ба ойлик бароед. барои маълумоти бештар ба рақамҳое ки дар рӯи экран ҳастанд ба апаи Мунира дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. чӣ саволе ки доред пурсон шавед, ҳамашро оиди падаркаҳо дигар масъалаҳо мефаҳмонанд. кор дар компания Faberlic, нишаста дар хона. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рашт, бештара номуш Ғарм, 6 сотиқ замин, 5 дар хона, қатъи ҳоҷатхона, баняш, қатъи даруни хонада, берунда 2 донаи дигар туалет занона ва мардона ҳаст, боз як кухни дигар, 2 ҷо колодец кандагӣ барои оби ванна ва кухни алоҳида об дорад, шланги 32 аст, свет, ҳамаи чизи замонавӣ кардагӣ мегӯяд соҳибаш. дар ноҳияи Рашт ҷойгир аст пеши коллеҷи тиббӣ ва дар назаш боз институти Ғарм аст. 100 метр ба раҳи калона мебошад, ду тараф раҳ дорад. ҳуҷҷатош 100%. проекти хона 9 метр паҳмиш, дарозиш 14 метр мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. нархи ҳавлӣ бошад $38,000, харидори соз бошад, савдои соз мекунем, мада срочна пул дар кор, мегӯяд соҳибош. марҳамат дӯстони азиз, харидори конкрет нида скидкаи хуб мешавад. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасо мекунем ки наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускоритш кардем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе проблема тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. рақамҳои расияшон WhatsApp доранд ва шумо ҳамин видеоро бе ягон хел ускорения пурраша рӯй мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи Хуррамзамин, лаби роҳи калон мебошад. 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш, ҳуҷҷат дорад. касе хонара харад 4000 ғишти пухта падарка мешавад аз тарафи соҳиби хона. мактаб, масҷид, мағоза ҳамаш наздик. нархи ҳавлӣ бошад 105000 сомонӣ, боз арзон мешавад. ва дар рӯи экран ҳозир лоиҳаи ҳавлия яъне нақшаи ҳавлия дидестен дӯстони азиз, проекташ мебошад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар цирк ҷойгир аст. духонага мебошад бо масоҳати 51 метри квадратӣ дар 12-ум ошёнаи бинои советӣ. духонага мебошад ва нархаш 300 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед аз рӯи сурат маълум аст, хона таъмир дорад. марҳамат.
ва тамошобинони гиромӣ, дар имрӯза навормон чандтаи дигар квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ҳаст. Якташ таъмир дорад ва нархаш ҳамаги 180 000 сомонӣ мебошад. хонаи рақами 11 аст. ҳатман навора то охира тамошо кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Сароб. масоҳати хона 66 метри квадратӣ мебошад. 4 сотех замин. бино аз 2 ошхона иборат аст. 1 то таххона, 5 дархона, 2 коридор, 1 ошхона ва 1 ҳаммом дорад. даруни хона ремонташ қариб тамомай, мегӯяд соҳибаш. документ 100%. хона ҷойгир аст дар райони Рӯдакӣ, деҳаи Сароб. нархаш бошад 440 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсон шавед. ва боз хотиррасонтон мекунем сиёмкае ки дар рӯи экран аст ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускоридаш кардем. агар хоҳед ҳамин сиёмкае бе ягон хел ускорин ба ҳазур тамошо кунед, ба рақами соҳиби хона муроҷиат кунед ва шумо роҳӣ мекунад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, лекин дар наздикии шаҳри Душанбе қарор аст. соҳибаш мегӯяд ки маршрутка ба пеши хона меравад то бозори Саховата, ҳамагӣ 5 километр аст. 3 сотех замин, 3 дархона, коридор, баняш дарундай, ҳоҷатхона, ошхона берунда. гирди хона ҳамаш забори баланд кардагӣ маҳкамай. хонаҳо ҳамашон барқ доранд, таъмир доранд. медарои зиндагӣ мекунӣ. об ва барқ дорад. нархи хона бошад 300 000 сомонӣ. срочна фурӯхта мешавад. ҳуҷҷат дорад. дар пеши хона масҷид, мактаб аст. дар наздикиш ҳамин чизҳо мебошад. маршрутка ба пеши хона меравад то бозори Саховата 5 километр аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап, имо доранд. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Сари Чашма, рӯ ба рӯи Отабузда ҷойгир аст. 3 дархона, 1 баня, дар дарунаш 2 хона ремонт кардагӣ, боз 3 времянкаи дигар дорад. яъне дар умум 3 дархона, боз 3 времянкаи дигар, 3 + 3. ошхона ва дарахтҳои мевадиҳанда дорад. оби канал дар пешаш, барқ ҳаст. магазин, канечкаи таксиҳои Ҳисор политехникум дар қарибиш мебошад. нархи ҳавлӣ 300 000 сомонӣ. савдои хуб мешавад. аз номи канали Дом TJ занг занед дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои Россия, имо, ватсап доранд. марҳамат. ва боз хотиррасон мекунем ки ҳавлӣ 6 сотех замин дорад ва чӣ хеле ки мебинед даруни хонаҳошам таъмир доранд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Боғи Танга. 10 сотех замин дорад. 4 дархонаи беремонт. времянкаш подключая, метавонӣ зиндагӣ кунӣ. документош 100%. 10 сотех замин. об дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Боғи Танга ҷойгир аст. нархаш 300 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос чун ҳар вақта дар рӯи экран дар таги нарх навистагӣ. марҳамат. занг занед, пурсон шавед. тамошобинони гиромӣ, ин бинои асосӣ мебошад ва ин аллакай времянка. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонага, анихтараш гӯем 1 хонага ба 2 хонага табдил додагиянд бо масоҳати 37 метри квадратӣ. 37 квадрат барои 2 хонага кам аст. дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. соҳибаш мегӯяд ки 1 хонагара 2 хонага кардагиянд. рӯ ба рӯи бузорчаи Зарафшон. хона бо ҳамаи чизу чорааш савдо мешавад. бо асъори миллӣ. хотиррасонтон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали мо танҳо бо қурби давлатӣ гузаронида мешавад. нархи хона бошад 270 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. ва дӯстони азиз, соҳиби хона мегӯяд ки дар рӯ ба рӯи бузорчаи Зарафшон аст. мана ҳамин бинои истиқомат мебошад ва мана ҳамин раҳаш раҳ то худи ҳамун Зарафшона мебошад. дӯстони азиз, марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар.
духонага бо масоҳати 49 метри квадратӣ дар даҳумо шонаи бинои новостройка. хона дар маркази шаҳр ҷойгир аст. худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. об, барқ, евромонтаж, сантехникӣ, электрикӣ, шпаклёвкош ҳамаш кардагиай. одамо зиндагӣ доранд, лифт кор мекунад. бемалол меброӣ дом техпаспорт дорад, доми тайёр, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 190 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бухтар, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. соҳибаш мегӯяд ки ҳуҷҷатош 100%, ориентир прокуратураи шаҳрӣ, магазини ёвар, ошхонаи сайри орзу бо наздикиш мактабу садик ҳаста. хона дар маркази шаҳр, мегӯяд соҳибаш, назди ёвари андози шаҳр. нархаш 265 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, як хонага бо масоҳати 28 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар ноҳияи синои шаҳри душанбе, тарафи ваянигардок, пахтакор, пушти литсей, мегӯяд соҳиби хона. нархаш бошад 180 000 сомонӣ боз савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар 13 микрорайони шаҳри хуҷанд. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. хайрдори конкретни бошитон, тел кунед, беҳуда тел накунедон, илтимос, мегӯяд соҳибаш. нархи хона 285 000 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд, духонага бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар 33 микрорайони шаҳри хуҷанд, доми 74, квартираи 28. соҳибаш мегӯяд ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. баъди капитални ремонт дар хона кондитсионер ва аристон, яъне термекс меистад. дар наздикии хона мактаб ва садик ҳаст. нархаш бошад 280 000 сомонӣ боз савдо мешавад. 33 микрорайон, доми 74, квартираи 28. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ками видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 13 монед. комментариҳои шумо хонда бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва албатта фикрҳои худатонро оиди ҳамирӯза навормон гӯен, оиди кадомамон хона ба шумо бисёртар махқул шуд. рости гап дар имрӯза навормон хона аз шаҳри душанбе камтар буд назар ба дигар наворҳомон, чунки аз дигар минтақаҳо, аз ваҳдат, аз ҳисор, аз бухтар, хуҷанд охирвақтҳо бисёр дархост шуд, бисёр хоҳишҳо шуданд. барои ҳамин ҳамирӯза навормона мо бисёртар барои дигар ноҳияҳову шаҳрҳо кардем. лекин навори ояндаамон ки иншоалло ба наздики аллакай мебурад, дар он ҷо аллакай бисёртар аз шаҳри душанбе аст. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.